بچه‌ای که تاجیکستان بلیط خریدگی سلام علیکم همت هستین همینجا همه بلیطاتون در دستتون است گم نکردین اخی 100% روی من قربان علی قدمایی که بلیط خریدین کس رویگون آیا автовокзали котельники автобус пересад ка қатяй همه تا گفتگیم نشاتی دکومنت گفتگیم که ایسه تو 5000 قدمه دکومنت نداره را در از خود میشوه پستو دا ایرا کورسی باشین пересад ка бачаҳое ки иҷа дар рӯи автобус иштагиан ино Краснодар бояд браванд автобус ай уси то Ростова мебиёя бачаҳое ки ай Краснодар харидагиан бо Тоҷикистон ай касай уҷа қатитон мешинанд ино ай Ростов мефурӯянд тарафи Краснодар мераванд шумо қатитон амра мешаванд бачаҳои Краснодар ай Ростов мешинем бере пересад ка мешавад дар Чернаевка در чернаевка пересадка мешавад шуморо то ойбеки хуҷанда мебаранд бисёриҳо дар билетҳо нависагие ки хуҷанд мегӯянд о моро то хуҷанда набурданд бародарои азиз автобусои прямои рейси Тоҷикистон нестай вообще ба ҳамин хотир ба ҳамин нархи дастрасхатон чихеле ки медонед ки билетҳои самолёт бени вақт қиматҳои билети самолёт модам аст кадмое ки шароит дошт билети самолёт нависем додем кадмое ки надошт автобуси пересадкара ба азоб ёфтем ки штоби ба нархи дастрас билетотона нависем бирем бирасем пересадка қати мешава фақат то ойбек яъне границаи Узбекистону Тоҷикистон ҷанг ҷанҷол нашава дар инҷа фақат миллати тоҷик нестад ҷо давлати ҳамсоярам ҳастаи Узбекистон ҳастаи баъд Қазоқистон да мерем мусор накунен ҷанг ҷанҷол накунен якдигарита дастгирӣ кунен инҷа мисол занакҳои тоҷик ҳастанд дар границаҳо ёрдам кунен якдигарта бисёр разбору ҷанг ҷанҷолу талпа накунед сумкаҳотона нигоҳ кунед гум накунед документотона нигоҳ кунед дар границаҳо регистратсия мигратсионкаҳотона проверка кунед ки просрочи нашида бошад дами ака сардормон вақтум калонтар шумоя надам тамом қадмое ки рафтагин автобусҳо қатӣ нигоҳ кунед якдигария бо нишон битен шутоби курси бошанд ба нафарое ки пасренико қати омаден 10,000 харидагӣ билет хидиш дар касса прямои мебиёин 7000 бисёриҳо мебиёянд ана ман билет маиқа харидам ана уқа харидам на самом деле кадмое ки прямои мебиёянд ҳамин касса мехарем манам дар ҳамин касса 7000 билет хидиш прямой баъзеҳорам 5000 дам харидагианд баъзеҳои дигар 10,000 пасренико қати омадагӣ 10,000 харидагианд ба ҳамин хотир дигар да бирасонем ки што прямой биёянд ин прямой автовокзал мебиёяд ҷада 100 та ширкатҳо ҳастанд 100 та пасредникҳо ҳастанд шумо в курси бошед ки прямой ай касса бигирен то ки фребтон накунанд ҳама каса роҳи сафед ягон саволо боша хитона дар канали ройгонавия тамошо мекунед ҳамҷо нависед иншоалло ба ҳад имкон ҷавоб медиҳем хуб роҳи сафед